кишоварзони шаҳри турсунзода омодагӣ дида истоданд ки дар соли 2024 аз рӯзҳои офтобӣ истифода бурда заҳмати хуб намуда ҳосили нағз ба даст биёранд то дастархони сокинони мамлакатро бо маҳсулоти кишоварзии истеҳсоли ватанӣ таъмин намоянд. Бо ин мақсад намоиши техника ва мошинолотҳои кишоварзӣ доир карда шуд. Аз рафти омодагии техникаҳо ба мавсими нави киштукор роҳбарияти шаҳр дидан намуда ба кишоварзон маслиҳатҳои муфид дод. Зикр гардид ки ҳамаи кишоварзон имсол бояд ҳар ваҷаб замини корамро самаранок истифода бурда бо ба даст овардани ҳосили хуб бозорҳои дохилиро бо маҳсулоти ватанӣ таъмин намоянд. Бо фармоиши Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода омодагии техникаҳои кишоварзиро тайёр кардем, ба намоиш баровардем. Дар шаҳри Турсунзода 1650 техникаҳои кишоварзӣ ҳаст ки имрӯз 70% он ба кишти баҳорӣ омодагӣ мебошад. аз шумораи умумии техникаҳои кишоварзӣ дар шаҳр мавҷуд буда 1150 техника ба мавсими нави кишту кор омода мебошанд. Ҳамасола кишоварзони шаҳри Турсунзода бо истифода аз технологияи дурусти парвариш зироатҳои гуногунро кишт карда аз он ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. деҳқонони шаҳр пайваста бо олимони соҳаи кишоварзӣ ҳамкорӣ намуда ҳосили дастранҷи худро афзун мекунанд. Бо маслиҳату машварати олимони соҳа аз як қитъаи замин гирифтани якчанд ҳосил хуб ба роҳ монда шудааст ки ин ба зиёд шудани ҳаҷми истеҳсоли зироатҳои кишоварзӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. кишоварзон заминҳои лалмӣ ва ҳам обиро ба таври самаранок истифода бурда дар татбиқи яке аз стратегияҳои миллӣ таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми худро мегузоранд. дар шаҳри Турсунзода аз рӯи дурнамои кишт 1416 гектар заминҳои дар ду шакли хоҷагидори заминҳои кишоварзӣ мебошад ки кишти тирамоия 102% иҷро кардагӣ ҳастем ва омодагӣ ба кишти баҳорӣ дида истодастем. соли 2023 маҳсулоти кишоварзӣ дар шаҳри Турсунзода ба маблағи зиёда аз 1 миллиарду 437 миллион сомонӣ истеҳсол шуд ки нисбат ба соли 2022 44 миллион сомонӣ зиёд мебошад. дар баробари таъмини бозорҳои дохилӣ аз шаҳри Турсунзода ба хориҷи мамлакат низ ҳамасола ҳазорҳо тонна маҳсулоти кишоварзӣ содирот карда мешавад. аз ҷумла помидор, бодринг, пиёз, ангур ва дигар мевагиҳо, инчунин маҳсулоти полезӣ аз зироатҳои асосие мебошанд ки соли 2023 аз шаҳри Турсунзода ба хориҷи мамлакат содирот шудаанд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Турсунзода, Ахбор.